ҳамдиёрон азиз, салому алайкум. имрӯз 19 сентябри соли 2025 қарор дорем дар ҷамоати холматофи вилояти Суғд, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар боғи ангурзори Анварҷон ака. Ва ин боғи ки мебинем ҳамаш ҳусайнӣ бо боғи худамон. ин қанду шакаргаштагӣ бибинед, ин қанду шакаргаштагӣ бениҳоят зур. мана коргарошона бинед, хеле одамо кор карда иштен. ана ин тараф ба яшико ба гирифта иштен, мана ин тараф ба духтарако кор карда иштен. Анварҷон ака, салому алайкум. ва алайкум ассалом. ана ин чанд гектар боғатон ака? ҳусайнӣ 10 гектар. 10 гектар ҳусайнӣ. 10 гектар боға мо ҳаю. Ҳусайнӣ 6 гектар инҷа ҳусайнӣ. чанд гектар чӣ кадом намудод доред? Шоҳона дорем. Соли китайский мегӯем, китайский ҳай. Маникюр фингер ҳай. Победа ҳомо ҳай. Кетман ҳай. ҳозир сортҳои ламборҷини мо ҳай, кам аватар ҳай. акун ҳозир ҳамин майдона моест, мо вайка достем. мутобиқ мо чи кадомаш нағз мешавад. кадомаш нағз шудааст, кадомаш пули нағз шудааст? шоҳон пули нағз мешаду натонистим мо. кораш бисёртар, корашам бисёр. касал мешад. касалаш бисёр не, оби бисёр дар кор. инҷа обумо сал вай чоҳи амуди кофтан дар кор обумо намерасад. маникюр фингераш чӣ хел? маникюр фингер инҷа нағз шудааст. ранги вай не турсунзода нею нағз. нехай шумо заминатонро сайр ҳосил кунед мешуду, хай замин бо аз замин вобастагӣ дорад. ин ҳусайниётон ба фурӯш нарафт меяка? не, ин ҳусайнӣ ба фурӯш харидор кам, суст. моҳо ба харидор наомадааст. бозор як панҷшанбе ки намешад куине. мана чинда штед ина чӣ кор мекунед? холодильник мезанем, худо хост, сардхона мезанем. сардхона ба мезанед? сардхона. сардхонатон ҳаст ё ки аренда гирифтед? не, аренда гирифтем. моҳо ба сардхона нест. замине ки мо сардхона кунем, заминомон нест. вай ба махсус замин дакор бас ки иҷозатнома. агар ман иҷозат медодану вай мекардам, мо инҷа мо 15 гектар токи навеста мо ҳай. коротон осон мешуд, месохтед, иҷозат мешуд? албатта месохтем. як таъриза нависонда муроҷиат кунед кани? як ҳосилоиғон дорем. як таъриза нависонда муроҷиат кунед, шудем иҷозат киян. худо хоҳад метиян, худо хоҳад ин қадар меҳнати шумо дига чӣ хел наметиян? охи ин ҳосилро мо бояд саришта кунем, саранҷом кунем, бояд пул кунем, барои меҳнати шумо барабас наравад. дуруст ме? моем ангуромо моe ҷоҳомо турсунзода ақаллан 15-20 рӯз пеш. ҷои шумо пеш меда? мо тез. турсунзода? баракалло. мана ҳама ҳозирам ҳамин ба дер мо достем. мо хиёлам ба пухта шудаги инди агар бо дер чиним агар мана майзак мешад. мана мавис шудааст. майз шуда рафтудааст. гаштааст ангур. мана миҳои намегирем ди ҳозир мо хеле денем. канда мепартоед? мепартоем. чикор мекунем? холодильникатон дур меен наздик? 6 километр, 7 километр. холодильники бегона? аренда. агар ҳамин сохтани холодильника ба деҳқоно арзон осон кунем, агар бениҳоят нағз мешавад, да деҳқон бемамоният месозад холодильники худаша, сардхонаашро. сардхона бояд хиёлам ба сари замин бабошад. сари замин бабошад. ҳамин то обед мечиним, офтоби гарманда гиро мерим. ҳоли мо акун намедонем ки ин сардхона чанд қадам истад. ҳамин салқининда буда сардхона тухонем агар бо назарам ба ин бисёртар мистад. фикр кунем ки акун дар ҳамин гурӯҳи ангур ва боғ ман кам деҳқона ваяшро ғамашро бурорам, деҳқона камбудиашро бурорда истам, то ин ки оста дигаргунӣ шаваду шоян ки дар дуруст дар деҳқонӣ ягон дигаргунӣ ҳам ба ҷо биёрем. арзу шикоятҳошонро ман ба воситаи гурӯҳи ангур ва боғ ба роҳбарияти ҷумҳурӣ мерасонам ки манам халин арзу шикоятҳо ҳаст, камбудиҳо ҳаст ки мо бояд ислоҳ кунем. албатта иҷозатҳои тем ки сардхонаҳо созанд зери назорат. мана бинед чӣ қадар ангурҳои беҳтарин
дар болояш мавизш истодаст. Ин мавизи ҳусайниро фурӯхта намешавад, фурӯшидам 2 сомон 3 сомон меравад ё намеравад? не қувваи кори ки тӯри намеёд. қувваи кори қа туғри намеёд. ҳамин як рӯзбе мо мисол як соати одамово 10 сом 15 сом пул метим. ҳамин мавизи ангуре ки мечиним буду бозор мефурӯшим, коргаро метим. фоида нест. фоида ин мавиз тоза мекунад ко ҳамаина. дуруст. Агар ҳамин камбудиҳо ислоҳ кунед, агар фоида нағз мемонад бах. албатта монданаш чако. ин ҳусайни шумо дар сардхона меистадми? ягон бор кардагими? соли гузашта мо ангури шоҳвая монда будем, Победа. 21 мартандаям ангуро мо истодаги буд. Барои мо вай монда будем, испитание. баъд амуна фоида қати фурӯхтед ё не? ҳавай вай унҷанда 35 сом 30 сом шуд, мо 20 сомонӣ додем. фоида қати фурӯхтед? фоида албатта. ако сардхонаи худатон бошад, аренплата наметид, пули чароғ метид ё майдачуда короша метид. Кай хоҳед мегирид, кай хоҳед мемонид. албатта нақдия. як илтимоси калон аз номи деҳқонҳо, агар роҳбарияти вилоятҳо дар ихтиёри кӣ бошад, агар як мусоидат кунанд оиди сохтани сардхонаҳо, оиди сохтани мавизхонаҳо. анами мавизхонаваям оди ҳамин мавизи ки мо инҷо кардим, агар борон наметарсидим ва ҷошанда мистод, бо дигар буд. Яктанимта бо мулоимашам дурнаш омад, бо ҳама ҳамона бо сатроф карда чиндан, ако қувваи кори расход мавизи қимат фурӯшид кунад, нафурӯшид агар кор. яъне ки мавизхонаам сохтан дар кор? вай мавизхона албатта дар кор. мана ҳозир сортҳои нави мисол мана аватар, мана шумо гуфтосид, Победа. ин сортҳое ки агар фурӯш бенаравад, монда кишмиши Самарқанда мо ҳамаш мавиз ҷошу мавиз шуда бурафт, чунки мавиз хушмекардагӣ ҷомо нест. специални мавизхона кунем ки ҳам ҷош меистад. мо интернетҳо мебинем ки чӣ хел мавизхонаҳо барф борон ҳар чӣ вақт бошад истодагӣ чиз дар кор дием. ҳамана ман ин наворро пахш мекунам. дарду дили шуморо албатта роҳбарият мебинад. албатта роҳбарият мебинад, ягон фикру ақидаҳо мешавад, баҳсҳо мешавад ки ба деҳқон як сабуки биёрему мавизхонаҳо иҷозати мавизхона кунад, дар сари заминаш сардхонаҳо кунад ва ҳосили бо ранҷу меҳнати қимати ба дастовардаашро гум накарда пул кунад. ҳамин ҳадафи роҳбарияти давлати мо ҳам ҳамин аст ки деҳқон бой шавад. албатта лекин бо намедонам чӣ қонунҳо бошад, чӣ мушкилиҳо ҳаст ки бюрократизме ҳаст ки ҳамин кам садди роҳ мешавад дар пешрави хоҷагӣ. инам оста оста барканор мешавад. ака мо акун сардхона лозим шуд. мо то ҳамин рӯза сардхона лозим набуд, чунки ангуро мо кам буд. акун фаҳмидем ки мо сардхона лозим. албатта муроҷиат мекунем, албатта дастгирӣ мекунам. муроҷиат кунед, дастгирӣ мекунанд. амарҷон ака, раҳмат. шумо ба мана ҳамдиёрони азиз менабинед чӣ қадар шакар, шаҳду шакарҳо болои ангур ва болои тогба мана мавиз шуда истодааст. ин мавизе ки намехӯред, пусида истодааст. ин агар ино гирон мепартоянд. ҳамин ҳози бозор ба чанд пули фурӯх шудед? ҳамин ҳолаш ба 4 сум. чӣ қадар арзона? ҳамин ҳамдиёрони азиз чӣ қадар бисёр шавад, чӣ қадар дастгирии деҳқон шавад, ҳамон қадар дар мо арзонӣ мешавад. якҷавон ташаккур ба диққаттон, раҳмат. чӣ ягон гапи ганда нагӯед, кадоми гапи ганда гӯяд, ман чор мемонам. фақат гапҳои хуб гӯед нисбати деҳқонҳо. дар паноҳи худо бошед. амарҷон ака, якҷавон ташаккур барои меҳнатҳоятон. дасту дил монда нашавед ака. و زدن گیرید نقض میشد کردن گیرید اکا جون مایلش می خوب رحمت به شما.